Assalomu alaykum ба ҳама. Дар барномаи мо тарзи анамихи сохтани кала тарбуза ёд мегирем. Барои ба мо як сура даркор ки тарбуз мезанем. Тарбуза қисми болош, ҳаме нимтага ва бояд тарбузи зинда. Ҳамеора дар барнома фотошоп мепардем, кор сар мекунем. Ма партагем. Якам коре ки мо мекунем, бояд ана ҳаме сурате ки мо гирифтагемша анаи чира вибор мекунем. Анаи нахесудагиай сеямги вибор мегирем, магнитный лассо мекунем. Ами пешони поён то гардана бигем выделить кунем бояд. Выделить мекунем. Намахе берун мепартоем. Намахе як тагада зеркадаги мо ду тагада мечиқемша барои ки чӣ шава бутонем бо ай тарафам сар кунем. Намахе выделить мекунем. ҳарфи контра қати ҷа меҷиқем, слой нав создават мекунем. Малака иракадагиям бароямо мегзарам қисми давомаш. Бо як дидга айнан ҳама хеле неки тарафи дурун идафара. Ози тарафи берун сар дагдем, бо тарафи дурун неки идафара то гардана. Намахе ямқа бас мекуна. Мебари тоза хеле ма барои ёра тайёр кардагиам. Барам ида озирашта безем рафтаистам. Ира кора гир ба гир тоза кадан накор. Намақа мегирем. Бо контур ҷира меҷиқем. Бо як слой дига создават кадан дар кора. И слоё намебра. Ина як слой ки инамақа гирифтагем. Як слой дига инахи гирифтагем. Ози ҳамаёра да кор мефаҳмем ки барои чӣ гирифтем. Тарбуза мегирем. Тарбузам гирд ба гирд анахи мегирем. Контур ҷира меҷиқем. Боз слой созават мешава. Мегирем миёрем да анаиҷа мепартоемша да болои сурат. Миёрем рости калада мемонем. Кунҷакош мекашем то размери кала кадана. Анаку ози коре ки барои чӣ якам слоя ҷамъ карда будем ози мефаҳмем. Ана дидем формаи гӯш и либос худаш туғра шид. Ана баъди ки и кора кардем и аллакайро дар кор нест, мегзарем ба қисми дигариш. Анам хеле сурат дорем. Мо метавонем ира фақат ами тарбуза инам ҷаша бигирем. Инам сафедиша. Метавонем анам хеле сафедиша ябор бигирем. Метавонем қати санҷобакбо бигирем. санҷобак метавонем бигирем. Не ки ман ёра гирифтагем барои намегирем. Ҳозир якам мегум барои чӣ. Инаи тарбузаи тоқа болоакша гирифтагем. Инаи болоакша тоқа мо агар бихоҳем ки бе санҷобак тарбуз просто болои тарбуз биёяд тамоман кала,
Hamida boya burga vaqti که میره ای پایان گرفتیم ایسا وردیم برای بتوخش رو боя бурга контур جرا میجقیم یا слой دیگه سازد شیم айнекаи меқапем истиш меорем чапа нашид меорем да болои и мемонем ростш инаи ростада камтар товуш метем инаихе қариб ки як ташид инаро видели мегирем хат куркунака камтар тоза мекунем ҷое ки дар корай ина болоаки чӣ тайёр шид ира меҷиқем кнопкаи шифта меҷиқем местем бо камтар синтарак инаи болои тарбизи дигаришта меҷиқем баъд анаи роста кнопкаи тарафи раст дасти рости мишкаро меҷиқем объединить слои ози баъд агар хоҳем ҳамира тоқа мегирем меем ай гушош иҷода мепардоем бо рости ҳамиса меорем дароз мекунем ана вақте ки мондем ҳамин сурата ҳамин сурата мондем бо ана ҳами семги магнитни аластора выбор мекунем ба тагиш як бор мерем дальше кадом тарафи хиштод мепартоем та болои анаи слое ки баъд меҷиқему кнопкаи удалид не камтар ина пешонида тоғри мекунем та анаи меҷиқем кор мешава ай бармеояд ки анаирам поёнтар бояд биёяд ина охирда намхи меояд оз ира мегирем и аллакай ай и боло бо тарбиз но дар кор шуд боя бурга қисми болоиш мерем бо намхи мепардоем ай ҳамада главни чтобы анами тарбиза полни виделид кунем тарбиза қисми болоиша да тарбиз меҷиқем кнопкаи делет удалит шид ана анами тарбиза меҷиқем инаи обычнида меҷиқем меорем умножение ина умножение кала тарбиз болоакш ҳаст мӯи сара гирифтан дар корай барои ана ҳами маҳз барои ана ҳами мӯи сара гирифтан анаира мондагием ира меорем поён ай тарбиз тагиштаён таги тарбизда ҳастай неки таги тарбизда баъд фонда як бори дига меҷиқем инҷа фильтр пластика баъд иҷода поёнкадан мегирем чанд қай хоҳем поёнкадан мегирем мо боварӣ дорем ки рости анамиҷадаи тарбиз сад амо ноки тарбиз барои амо поён овардан мегирем окей ина дидем тарбиз нест мо агар ира бигирем ана ира дидем мо иҷа зиёди бад гузаштагием ина зиёди бад вая набуд кардагием барои ҳамон як дига гирифтем ки кала тоғри беста
Анаки вақте ки не боло камтар безебтарак метава, анаи кнопкада мечақем. Баъд ками ҷое ки хат мат дора, ҷое ки камтар маълума, дар ҳамонҷо пахш кардан мегирем, камтар созтарак мешава вазиятш. мо метавонем бигӯем ки тарбизи калаи мо тайёр. Не ки бо барои хубтар кардан таблои мечақем. Ctrl+U. мо метавонем инҷода тарбиза ҳар намуд цвет, ҳар намуд темнота, ранг, ранг битем тарбиза чӣ хеле ки хости дили химон қутия. Ана бо барои рости чашмда анаи омадагиай ҳамирам инай калада мечақем, инай дастакда, инай хеле мондагиай мечақем. Палец ака и тарафш мекунем. ба хотир бигирем ки и да анами тарбиз мондагиай, слои тарбиз. Ина тамом. Барои анаи гирдора камтар хуб кардан бо метавонем аями тугмача истифода барем. бо метавонем ба ҷои санҷобакдора монем. Ман санҷобакдора уже тайёр кардагиам. Санҷобакдора мегирем, меёрем, инҷода мепортем, анаиро мевидим, санҷобака меёрем до инҷа мемонем, калон мекунем. анаи қафо камтар тарбиз биромадастай, барои тарбиз ҷилкак бо ҳам медуронем, ша камтар мебурем. иддумаш камтар безеба, барои жесткост кам да санҷобак меҷақем ира, ямон гирдиш хати мебарем. жесткости кам қути. размер майдатар. Ина тарбизмон тайёр шуд. Баъд сохранить как. Формате JPEG. Качество 12 мечақем. Размери сурат хушур шава. Окей. Тамом, ин сурат тайёр. Да
видеодигари сохтани анаишел. До дарсига сохтани анаишел Москваи бисёра нишон медиҳам. Боқӣ дар амони Худо.